салом алейкум дӯстон. Фарз кардем, ки шумо дӯсте доред, ки аллакай зиндонӣ шудааст, яъне ки нисбаташ ҳукм татбиқ карда шудааст, ҷазо гирифтааст, маҳкум шуда мебошад ва шумо мехоҳед бо ӯ мулоқот кунед, суҳбат кунед, аз аҳволаш хабардор шавед, ягон дастовез баред, ягон передача ба ӯ баред ва ба шумо мегӯянд, ки не, ба шумо мумкин нест вохӯрӣ бо ӯ, чунки фақат вохӯрӣ ба хешу табори наздик дода мешавад. Оё ин дуруст аст ё ки не? Албатта ки не. бинед, дар кодекси иҷрои ҷазои ҷиноятӣ, ки ин яке аз мегӯем қонунҳои асоситарини муассисаҳои ислоҳӣ мебошад ва кирдор, рафтор, муносибати кормандони муассисаҳои ислоҳӣ ба хештабори маҳбусон, ба худи маҳбусон фақат дар доираи ҳамин қонун бояд сурат гирад. Дар моддаи 91 он дар қисми дуюмаш оварда шудааст, ки мулоқоти кӯтоҳмуддат ба хешу ақрабо ё дигар ашхос дар ҳузури намояндаи муассисаи ислоҳӣ дода мешавад. Мулоқоти дарозмуддат бо ҳуқуқи зиндагии якҷоя бо хешу ақрабои наздик. Яъне ки қонун дар бораи дӯст нагуфтааст. Албатта ки дӯст нагуфтааст, ошно нагуфтааст, шарик нагуфтааст, гуфтааст ё дигар ашхос. Вале мо дар таҷриба мебинем, ки бениҳоят чунин ҳодисаҳо кам ҳастанд, ё ки умуман ҳам мо хабардор нестем, ки ягон дӯсти наздик, ягон ҳамсинф мисол гӯем, ҳамсоя рафта як маҳкумшударо хабар гирад. Фақат ин ба дӯши наздиконашон ҳастанд. Хабаргирию хабар додан дар бораи вазъияти онҳо ё ки дигар. Мисол, вақте ки қонунгузор дар ин ҷо менависад, ки ё дигар ашхос, ин маънои онро дорад, ки дилхоҳ ашхос, ки мешиносад ин шахсро ва он шахс низ розигӣ дода метавонад барои вохӯрӣ бо ин кас, метавонад, ки ӯро хабар гирад. Ин метавонад дӯсташ бошад, ҳамсинфаш бошад, ҳамсояаш бошад, ягон хештабори дураш бошад. Ин метавонад журналист бошад, ин метавонад ягон корманди дигар мақомот бошад, ташкилоти байналхалқӣ бошад, ки бо навиштани ариза ба номи сардори муассисаи ислоҳӣ, ки дар он нигоҳ дошта мешавад маҳкум шуда, дархост пешниҳод кунад оиди вохӯрӣ. Дар он дарҷ гардад, ки ман дӯсташ ҳастам, мехоҳам аз ӯ хабар гирам. Ин ягон қонунвайронкунӣ нест, ин ягон ғайриқонунӣ нест ва ягон хатар ҳам ба фикрам ба ягон на муассиса меорад, на ба ягон чиз. Ва амали мақомоти қудратӣ, амали муассисаҳои ислоҳӣ, амали ҳамон сарёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ, ки ҳамин сиёсатро пеш гирифтаанд, ки фақат хештабор иҷозати вохӯрӣ дорад, он ҳам бо гирифтани иҷозати хеле ҳам мушкил, тӯлонӣ, пурпечутоб, номаълум, ки дар ҳақиқат кӣ барои чӣ ҷавобгар ҳаст, бо даводави хеле зиёд. Фақат хештабор дар Тоҷикистон метавонад, ки як вохӯрӣ гирад. Вале бинед, дар қонун дар моддаи 91 оварда шудааст, ки мулоқоти кӯтоҳмуддат шумо метавонед гиред. Мулоқоти кӯтоҳмуддат ин мулоқоте, ки давомнокиаш то 4 соат аст. Шумо метавонед бо навиштани ариза ба сардори муассиса дархост пешниҳод кунед, ки ман мехоҳам бо ҳамин маҳбус вохӯрам. Мисол, ман нависанда ҳастам, ҳодисаҳои 16 сентябри 2015 солро таҳқиқ карда истодам. Мехостам бо ҳамин маҳбус, ки ҳамчун шоҳид дар парвандаҳо, дар ҳамин амалҳои генерал Назарзода ҳамчун шоҳид иштирокчӣ иштирок мекард, вохӯрам ва хотираҳои ӯро дар ин ҷо нависам. Албатта ки ин фантастика буд, ин гапро ман гуфтам, дар давлати демократӣ фақат мешавад, дар Тоҷикистон ғайриимкон аст. Вале сухани ман, ишораи ман ба шумо ҳаст, дӯстон, рафиқони он ашхосе, ки дар давраи дар озодӣ будан бо маҳбусон дӯст будед, лофи дӯстӣ мезадед, мисол, ё ин ки дар як хат дӯст будед. Мана ба шумо имконият, шумо метавонед, ки бо пешниҳоди дархости хаттӣ ба сардори муассиса, бо ишораи қисми дуюми моддаи 91 кодекси иҷрои ҷазои ҷиноятӣ рафта маҳбусонро хабар гиред. Ин буд мавзӯи имрӯзаи мо, ки маънояш он буд, ки оё дӯст метавонад, ки маҳбусро рафта хабар гирад? Албатта метавонад. Ташаккури зиёд барои диққататон дӯстон.
як бор дигар хоҳиш мекардам, ки лайк монданд, комментария навистанд, обуна шуданд, ба ёру наздиконатон, дӯстонатон тавсия кардани барномаҳои моро фаромӯш накунед, чунки ин ҳамаи маълумотҳои ҳуқуқӣ барои ҳимояти шумо, барои баланд бардоштани савияи дониши ҳуқуқии шумо равона карда шудааст ва мо фикр мекунем, ки хеле ҳам муфид мебошад. Ташаккури зиёд, то боздид.